ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар ҷумҳурии Туркия заминларзаи бошиддат қарор дорад ва пеш аз ҳама ҳамдардии худамро ва аз номи канали худам ва аз тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон ҳамдардии худамро ба мардуми ҷумҳурии Туркия ки аз дунё гузаштанд худованд раҳмату мағфират ва ҳамдардии худамонро баён мекунад. ин офат ба сари ҳамаи мо омаданаш мумкин аст. Ба ҳамин хотир аз дастамон чӣ қадаре ки имконият дорем мо аз ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ватани азизи мо ҳамчун хайрия, ҳамчун барои кор дар он ҷо, барои фаъолияте ки аз мурдаҳоро ё ин ки беморҳоро аз таги бетон бардошта, худованд аз онҳо розӣ бошад. Уважаемые пассажиры, ҳамватанони азиз, хеле ки ба ҳамагон маълум аст, акнун сезони кор дар Россия сар шуда истодааст ва шумо метавонед ки билети арзон ва тариқи онлайн, яъне WhatsApp, шумо аз ҷои зистатон дар хона нишаста метавонед ки билетро харидорӣ кунед. билети аз Тоҷикистон ба Россия, аз Россия ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба тамоми давлатҳои рӯи олам шумо метавонед ки билетҳои арзон тариқи онлайн, WhatsApp, Viber имо шумо харидорӣ кунед. рақамҳо дар рӯи экран ба шумо роҳи сафед хонем. ба ман нигоҳ Thank you.